ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоъоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман Манзуров мекунем. 30 июн дар Тоҷикистон ҷашни Тиргон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардид. Тиргон дар замонҳои қадим бо хушҳолию хурсандӣ ва бо риояи расму оинҳои он чун ҷашни обу рӯшноӣ таҷлил карда мешуд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин оини аҷдодӣ дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ аз нав эҳё шуда инак соли дуюм аст ки дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. дар шаҳри Душанбе ҷашни Тиргон бо баргузории иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон дар сатҳи баланд таҷлил гардид. дар ин рӯз намояндагони илму истеҳсолот дастовардҳои худро муаррифӣ ва барои расидан ба пешрафти беҳтар нақшаҳои нав муаррифӣ карданд. Наврӯзшоҳи Азизолло гузориш медиҳад. намоишҳои фолклорӣ аз эҷодиёти халқ, пешниҳоди дастовардҳои намояндагони илму истеҳсолот, муаррифии намунаҳои зардолӯӣ дар Тоҷикистон парваришёбанда, гулу гиёҳи шифобахш, имкониятҳои сайёҳӣ ва ифтихору фараҳи мардум аз тамаддуни гузаштаи пурифтихори худ 30 июн боғи ирами шаҳри Душанберо ба макони фараҳу хушҳолӣ ва шукргузории ҳамагон аз фазои ободу осудаи ватан ва фаровонии неъмат табдил дода буд. зи сафои нур эҳё гардид, бо тантанаву сурур эҳё гардид, бо азми талоши пешво аз сари нав ҷашни хираду шуъур эҳё гардид. дар ҷашни Тиргон бо баргузории иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон намояндагони илму истеҳсолот дастовардҳои худро муаррифӣ карданд. мо дар фарози хуршеди истиқлолу ваҳдати сартосарии Тоҷикистони азиз дар ин гуна чорабиниҳои бошукӯҳ иштирок мекунем ва тамоми анвои меваҷоту сабзавоти хешро ба маърази тамошо мегузорем. сокинони ноҳияи Варзоб низ дар ин боғи бисёр ҳам зебову назаррабо тамоми дастовардҳои хешро ҷамъ оварданд ва ба маърази тамошо гузоштанд. албатта баргузории чунин чорабиниҳо далолат аз он мекунад ки имрӯз мо дар замирамон некӣ мекорем. вақте ки некӣ аст, вақте ки хубӣ ҳаст, вақте ки истиқлол аст, суруд аст, тарона аст, рақс аст, дастурхони пур аз нозу неъмат аст. маросиму одатҳои ҷашни Тиргон ки дар эҷодиёти халқ бо эҳтиром ба тамаддуни гузаштаи пурифтихор маҳфуз монда аст пешниҳод гардид. инчунин ҷамъоварии ҳосил, куфтани ғала, таҷрибаи обёрии зироат дар фасли тобистон, пухтани маҳсулоти нонӣ ва захиракунии гандум ба таври амалӣ нишон дода шуд. чагулони ростина як бор буҷунбон остина, гандуми савзум қоқ шуда як бор бурезум борона. ина шагулон яке аз анаъанаҳои хуби ҷашни Тиргон мешавад ки мардум бо шодиву фараҳ бо ҳамовозӣ ин ҷашнро дар зери навои доира замзама мекунанд. анъанаи ҳамин шагулонро иҷро кардан фалсафааш дар ҳамин аст ки борон мехоҳанд. яъне борон ки шумо медонед борон, об, инҳо рӯшноӣ ҳастанд, инҳо муҷиби ҳаёти ҷонварон, растаниҳо ва умуман одамон ҳастанд ва об дар зиндагии мардуми мо мафқеи бисёр муҳимро дорад. ҳатто Геродот вақт дар асараш менависад ки мо тоҷикон обро ҳеҷ вақт чиркин намекарданд, обро бисёр эҳтиром мекарданд, ба об ягон чиз намепартофтанд. яъне ки ҳосили гап дар ҳамин ки мардуми мо барои тоза нигаҳ даштани об
тамоми кӯшишҳояшонро мекарданд. Гузаштагони мо ва имрӯз ҳам обро эҳтиром мекунанд. Масалан, ҳамаи ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи об ки дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гардид, ҳамаи ин ташаббусҳо дар заминаи хушку холӣ ба вуҷуд наомаданд. Яъне инҳо решаи амиқ дар андешаи миллати тоҷик доранд. дар ин рӯз аз гандуми ҳосили нав намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ ки яке аз суннатҳои асосии ҷашни Тиргон маҳсуб меёбад пешниҳод карда шуд. кишоварзони мамлакат намудҳои гуногуни мевагию полезӣ ки аз ҳосили имсола мебошанд бо фараҳ аз фаровонии неъмат пешниҳод карданд. муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода эҳёи ҷашнҳои миллӣ ва фаровонии ҳосили зироатро бо татбиқи намунавии сиёсати аграрии роҳбари давлат марбут дониста, дар шароити дигаргуншавии иқлим бо такя ба ҳамин гуна фарҳанги оламшумули миллат гирифтани 3 то 4 ҳосил аз як қитъа ва баланд бардоштани самаранокии заминро зарур донистанд. иҷрои супоришҳои роҳбари давлат ва ноил шудан ба ҳадафҳо афзоиши нишондодҳои истеҳсолиро дар соҳаи кишоварзӣ таъмин мекунад. мо имрӯз кишоварзон ноҳияаш омадем дар ҷашни Тиргон иштирок кардем ва таҷрибае ки аз дигар ноҳиё дида омӯхтем ва дар ин ҷо мо самараи меҳнати кишоварзони ноҳияро муаррифӣ кардем ва хеле ки ба шумо маълум аст мо аллакай кишти ҳамаи намуди кишти зироатҳои баҳориро ба анҷом расондем. тавре аз нишондодҳо бармеояд бо татбиқи барномаҳои давлатии соҳа тавассути истифодаи пурраи имкониятҳои истеҳсолӣ дар самти таъмини фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ ва содирот мунтазам нишондодҳои баланд ба қайд гирифта мешавад. дастовардҳои зиёди кишоварзонро аз наздик дида хушҳолӣ мо боз ҳам баланд мегардад, зеро мо дида истодем ки дастовардҳои кишоварзон сол аз сол зиёд шудааст, дастархони мардум пур аз неъматҳои ғизоӣ зиёд шуда истодааст ва боиси хушҳолӣ ҳар яке мо ҳаст ки мо дар ин ҷашн бо як рӯҳии баланд аз ҷашн гирифтани Тиргон, яъне рӯҳии баланд мегирем ки рафти гузарондани ҷашн бо тамоми санъатҳои миллии мо равона карда шудааст ва мардуми шаҳр мо сокинон бисёр хушҳолӣ карда истодем ки аз ҳар як хушки масалан зардолу хушки себ аст, олу аст ки дида нерӯи зиёдро мегирем. яъне хушҳолӣ мо аз чи аст ки тинҷию оромии кишвар, сулҳу салоҳ дар кишвари мо имконият дода истодааст ки ҷашнгирии ҷашнҳои миллӣ дар сатҳи баланд бо ҷалби худи шаҳрвандон бо боридагии зиёд амалӣ шуда истодааст ки ин як натиҷаи дастовардҳои сулҳу салоҳ тинҷию оромии кишвар аст. ҳамзамон дастовардҳои илмии олимон аз Академияи илмҳои кишоварзӣ ва донишгоҳи аграрии Тоҷикистон низ муаррифӣ карда шуд. намояндагони илму истеҳсолот тавассути табодули таҷриба тавонистанд аз дастовардҳои якдигар баҳра бурда барои рушди минбаъдаи соҳа истифода кунанд. кормандони институти зироаткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ҷашни Тиргон ки ҷамъ омаданд. дар ин ҷашни Тиргон тамом маҳсулотое ки барои иди Тиргон ки талдурад ки мо ҷамъ овардем. он маҳсулотҳои ноние ки мо ба намоиш гузоштем, ин он ғаллае ки мо ки ҷамъоварӣ намудем, истеҳсол кардем, аз он ор карда маҳсулотҳои нонӣ мо пешкаши мардум ки гузоштем. Тиргон ба монанди ҷашнҳои Наврӯз, Сада, Меҳргон яке аз ҷашнҳои қадима буда имрӯз дар шаҳри Душанбе бо як шукӯҳ шаҳомати тоза таҷлил гардида истодааст ва ин ҷашн аз таърихи хеле қадим ба мо мерос монда, яъне барои мо наслҳои нав идомадиҳандаи таърихи гузаштаи худ мебошем ва мо олимони институти боғ токпарварӣ ва сабзавоткорӣ барои пешвози ин ҷашн дастовардҳои худро дар соҳа пешниҳод намудем. моҳияти аслии Тиргон ҳамчун ҷашни оборӯшноӣ таҷлил мегардад. ҷашни Тиргон аз замонҳои хеле қадим дар байни мардуми мо бо хушҳоливу хурсандӣ ва риояи оинҳои хоси он таҷлил мегардид. дар айёми Тиргон ғалла ва намудҳои гуногуни мева пухта мерасад ва ҷамъоварии ҳосили расида ба таври дастҷамъона вусъат мегирад. ҳамаи ҷашнҳои миллии мо бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон аст ки тамоми ҷашнҳо эҳьё гаштанд, эҳьё гардида истоданд. имрӯз мо ҷашни Тиргонро ҷашн гирифта истодаем ва дар баробари ин ҷашни иди зардолу хушмевои Тоҷикистон ки ватани азизи мо Тоҷикистон
бишти рӯи замин аз зеро тамоми маҳсулот дар ҳамаи фаслҳо мо дорем. имрӯз бубинед ки иди тиргон ин бахшида ба об аст, ба обпошӣ аст, ба рӯшноӣ аст ва ҷамъоварии ҳосили гандум, ғалладонагиҳо ва меваҳои пешпазе ки имрӯз меваҳои пешпазак мегем дар ҳудуди ҷумҳурии мо аллакай ҷамъоварии ҳосил, сари вақт ғун доштани ҳосил бевосита таъкидҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат дар ин самт ки мо кишоварзонро зарур аст ки ҳосилро сари вақт ҷамъоварӣ намоем ва аз ҳосили ҷамъовардашуда ин ҷашн ба амал меояд. Дар радифи дигар сокинони ҷумҳурӣ мардуми ноҳияи рӯдакӣ низ бо як фараҳи баланд, бо як хушҳолии бузург ҷамъоварии ҳосили худро инҷо пешниҳод намуда аз меваҷоту хушмеваҳо ва гандум, ғалладониҳо, нон инҷо пешниҳод намудем. дар замони соҳибистиқлолӣ бо кӯшишу талошҳои пайвастаи роҳбари давлат ва мардуми фарҳангпарвари тоҷик дар асоси сарчашмаҳои илмию таърихӣ ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла тиргон эҳё гардид. имрӯз дар доираи ин чорабиниҳои пуршукӯҳ таъриху тамаддуни миллат ба ҷаҳониён муаррифӣ мегардад. номи ман Макиё Ёшида. Ман хеле шод ҳастам ки имрӯз дар ин ҷашн иштирок дорам. Дар ин ҷо меваҳои болаззат аз ҷумла зардолу ба намоиш гузошта шудааст. Ман эҳсос кардам ки ватани шумо зардолуи болаззат хеле бисёр дорад. Ман аз миллати меҳмондӯст хеле хушҳол ҳастам ва эҳсос кардам ки хеле таърихи кӯҳан дорад. فردوسی بزرگ یه بیت شعری داره الان به خاطرم بیاد که چو شادی بکاهد روان خرد گرددن در میان ناتوان. توانایی ما انسان ها در عقل و خرد و دانشمون هست و وقتی که شاد باشیم این جشن ها را احیا کنیم، شادی باعث میشه که ما فکرمون بهتر کار کنه و در جهت پیشرفت مردمون، در جهت مهر و مهربانی، در جهت گسترش دوستی در جهان بهتر بتونیم بیاندیشیم. من آرزوی موفقیت میکنم و خیلی خوشحالم که جشن‌ها در تاجیکستان احیا میشه. جشن تیرگان بر شما همه مبارک. ҷашнҳои кӯҳани миллати тоҷик сулҳу дӯстӣ, якдигарфаҳмӣ ва меҳнати садоқатмандонаро барои зиндагии пурсаодат талқин мекунад. дар ин рӯз ҳамагон аз пойдории сулҳу суботи комил ифтихор намуда якдигарро ба муносибати ҷашни тиргон табрик мекарданд. айни замон дар тоҷикистон 200 номгӯи навъу намунаҳои зардолу парвариш меёбад. дар доираи сиёсати аграрии ҳукумати мамлакат таҳкими робитаи ин бо истеҳсолот, омӯзиши усулҳои муосири парвариши ин растанӣ, парвариши навъу намунаҳои тобовар ба шароити кунунии иқлим ва меҳнати пайваста ба афзуншавии дастовардҳо мусоидат намуд. масалан истеҳсоли зардолу дар тоҷикистон аз 167 000 тоннаи соли 2018 ба 240 000 тонна дар соли 2023 расонида шудааст. нишондодҳо зимни ҷашни тиргон бо баргузории иди зардолу ва намоиши хушмеваҳои тоҷикистон муаррифӣ карда шуд.
дар соли 1991 майдони умумии зардолузор дар тоҷикистон тақрибан 30,000 гектарро ташкил менамуд. дар соли 2024 майдони умумии боғи зардолу ба 64,000 гектар баробар шудааст. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар тоҷикистон майдони умумии боғи зардолу 34,000 гектар васеъ шудааст. аз майдони умумии зардолуе ки дар дунё парвариш меёбад 15% ба тоҷикистон рост меояд. меҳнаткашони вилояти хатлон низ дар ин рӯз дастовардҳои худро пешниҳод намуданд. ما امروز در پایتخت عزیزمون شهر دوشنبه که عید تیرگون رو جشن گرفته شدن 25 شهر نوحه ولایت ختلون اشتراک نموده شدن. از اون جمله نوحه نوسی رخسرا که نوحه دوردستترین میباشد که خب با میوه‌های تر و تازه و خشک میوه‌های خود رو با ساکنان پایتختمون پیشکش نموده شدن. جشن تیرگون این جشن می باشد که با سمت سوی کشاورزی علاقمندی زیج دارد که ما کشاورزان را وادار می نماید که زمین را ثمرناک استفاده بده تا که توسعه 4 حاصل را به دست بیاریم. در ولایت ختلان طبق معلومات ها در میدان 7862 هکتار میدان های زردآلو بنیاد کرده شده است که امروز حاصل در ولایت فراوان است و امروز کشاورزان ولایت شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در این جشن اشتراک نموده همه محصولات‌های ساحه کشاورزی را پیشکش نموده ایستادند. وسیع‌شوی میدان باغ وارد کردن تکنولوژی معاصر و از خودکنی تجربه معاصر با زیادشوی استحصال میوه خشک در تاجیکستان مساعدت نمود. عین زمان از حساب حاصل پخته رسیده خشکانیدن نمودهای گوناگون میوگی ادامه دارد. به حالت 1 ایون از تاجیکستان به دیگر دولت‌ها 34,900 تن خشک میوه‌ها صادرات کرده شده است که از این 13,800 تن زردآلوی خشک میباشد. صادرات میوه خشک نسبت به همین دوره سال گذشته 13,100 تن زیاد شده است. در این ردیف ایدی ملی و این ایدی سده میرگون و نوروز ایدی تیرگون نیز جشن گرفته ایستاده است. از جمله 14 شهر ناحیه ولایت سوخت در این معرکه با پیشنهاد محصولات تر و تازه و خشک میوه‌ها اشتراک کرده شدند. بیش از 50,000 هکتار زردآلوی حاصل دهنده جوان در ولایت سوخت پرورش می‌یابد و همه ساله استحصال زردآلو اگر گویم سال گذشته نزدیک 160,000 تن استحصال کرده بودیم. امسال ما نیاز داریم که نسبت سال پیشین استحصال زردآلو رو هم شکل تر و تازه هم خشک زیاد استحصال کرده بیشتر صادرات کنیم. همزمان با قید بود که با حالت 1 ژانویه سال 2024 نزدیک 93,000 تن میوه خشک از ولایت صادرات کرده از جمله نزدیک 10,000 تن. در ناحیه ما در مجموع 10,000 هکتار زیاد باغ زردآلو داریم. حاضر مرحله خشکانیدن رفته ایستاده است با صادرات روانه نمودن ادامه دارد. من امروز ما در اینجا در ایدی امروزمون نوهای زردآلویی که در ناحیه باباجان فروخت می شود بر نمایش گذاشتیم. در دوره جشن‌های ملی ورزش همچون وسیله سالمی و دوستی معرفی کرده می شود. در جشن تیرگون با برگزاری عید زردآلو و نمایش خشکمیوه‌های تاجیکستان پیام شادباشی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را به مناسبت جشن تیرگون یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان واید به مسئله‌های رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالله رحمانزاده قرائت نمود. در پیام تبریکی رهبر دولت آمده است که طبق سنت‌های تیرگون ایام جشنگیری آن مردم خانه‌ها را آب پاشیده پاکیزه می‌کردند، لباس تازه سفید می‌پوشیدند، گندم حاصل نو را آرد کرده نان و طعام‌های گوناگون می‌پختند، دسترخوان خود را با انواع نان و میوه‌جات آرام می‌دادند، در بازارها بهترین نوع‌های محصولاتشان را به نمایش می‌گذاشتند و از محصول زحمت خویش خرد و بزرگ می‌بالیدند و سرجمعانه خرسندی می‌کردند. در همین روز بهترین باغداران و خواجگی‌های دهقانی که در فعالیت استحصالیشان به دستاوردها نائل شده‌اند با دیپلم درجه 1، 2 و 3 اینچنین وزارت و اداره و شهر و ناحیه‌ها با سپاسنامه وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. این تدبیر هوسمندی استحصال کنندگان را برای مهنت صداقتمندانه افزون گردانیده است. همچنین برنامه فرهنگی منظور حاضرین گردانیده شد. این در امروزه عید تیرگون زردآلو و خشکمیوه تاجیک خواجگی بهار ناحیه
аш ҳамчунин хоҷагӣ беҳтарини содироткунандаи мева ҳисобида шуда сарфароз гардонид шуд. Аз ин мо хеле хурсандем. оянда мо ният дорем ки майдони боғоти алалхусус зардолузорро дар ноҳия бо навъҳои беҳтарини содиротӣ ба роҳ монда боғотро зиёд намоем. ҷашни Тиргон бо баргузории иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон ба тантанаи асосии шодию фараҳ ва хушҳолӣ табдил ёфт. Ҳамагон бо шукргузорӣ аз фазои ободу осудаи ватан ин ҷашни миллиро дар сатҳи баланд таҷлил ва меҳнаткашон барои рушди минбаъдаи соҳа байни ҳам табодули таҷриба карданд. Наврӯзшоҳи Азизулло, Меҳрӯзи ҷумъа, Фирдавси Бобоназар, барномаи ахбор. дар ноҳияи Рашт ба соҳаи кишоварзӣ ва гирифтани ҳосили фаровон бо иҷрои қоидаҳои муҳими агротехникӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. Кишоварзони ноҳия нақша доранд ки имсол аз заминҳои корам ҳосили зиёд ба даст оваранд. Ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳими ноҳияи Рашт ба шумор меравад. Кишоварзону деҳқонони ноҳияи Рашт кӯшиш намуда истоданд ки ҳар як қитъа заминро самаранок истифода намуда ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. Айни замон дар доманакӯҳҳо дар майдони зиёда аз 133 гектар замин кишти картошка дар ҳолати анҷомёбӣ қарор дорад. Картошкапарварӣ шуғли қадимаи водии Рашт маҳсуб ёфта иқлими минтақа асосан барои кишти картошка мувофиқ аст. Дар бештари заминҳо, талотепаҳо картошка парвариш карда мешавад. Сокинон дар баландбардоштани ҳосили картошка таҷрибаи кофӣ доранд. Онҳо бо истифода аз таҷрибаи андӯхта сол то сол ҳосилнокиро зиёд мегардонанд. дар мавзеи пиштаи биои ҷамоати деҳотиҳои ноҳияи Рашт зиёда аз 90% заминҳои корам ки дар доманакӯҳо мебошанд кишт карда шуданд. айни ҳол кишт рафта истодааст. ҳамаи деҳқонон сарҷамона дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузошта истоданд. дар таъмини бозорҳои ноҳия ва ҷумҳурӣ бо картошка водии Рашт нақши муҳим дорад. иқлим ва боду ҳавои ноҳияи Рашт барои парвариши зироати кишоварзӣ мутобиқ буда яке аз ноҳияҳои асосӣ дар истеҳсоли ин навъи маҳсулоти кишоварзӣ маҳсуб меёбад. дар ин мавзеъ солҳои қаблӣ ҳамчун заминҳои корами лалмӣ истифода бурда мешуд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ аз соли 2022 ба истифода додани ин канал соли сеюм аст ки 122-130 гектар кишти картошка гузаронда мешавад. айни ҳол кишоварзони ҷамоати деҳоти ҳоид зиёда аз 90% ин заминро кишти картошка гузаронанд ва бинобар сабаби боришоти зиёд кишт идома дорад дар ин мавзеъ. кишоварзон ба хотири таъмин намудани бозорҳои кишвар ҳамасола сай бар он мекунанд ки ҳосили хуб ба даст оранд. барои қонеъ гардидани талаботи бозор заҳмати зиёд мекашанд то ҳосил фаровон бошад. мо деҳқонони ноҳияи Рашт кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тамоми ҳар як қитъаи заминро самаранок истифода бурда заминҳои бекорхобидаро кишт карда то ҳосили хубу фаровон ба даст биёрем. мардуми заҳматкаши ноҳияи Рашт ҳамеша кӯшиш мекунанд ки дар пешрафти зиндагӣ ва ободии диёр нақши худро гузоранд. бо истифода аз заминҳои дар ихтиёр доштаашон чандин нави зироатро кишт мекунанд. ин мавсим барои захираи зимистон омодагӣ мебояд. ин аст ки ҳар як хонавода ҳангоми кишт дар заминҳои назди ҳавлигӣ бештари маҳсулоти кишоварзиро парвариш менамоянд. мо ҳамин картошкара даҳами март шунудем. ина 3 моҳ шид ҳамин даҳамда ба бозор мебурем. дар ҷош бодринг мешунем, помидор мешунем. боғдорони ноҳияи Рашт аз нишондиҳандаҳои ҳосили зироати имсола хеле хушҳоланд. ҳар нафаре ки замин кишт дорад шукргузор аст ки бо ин васила сол то сол сатҳи зиндагиаш боло меравад. аз ҳосили ба даст омада маблағи дилхоҳ мегиранд. подоши заҳмат албатта ҳамин аст, роҳат дорад. боғдорон тамоми сол вақти хешро дар замин мегузаронанд. дар тамоми мавсим ба дарахтон диққат медиҳанд. чандин корҳоро ба сомон мерасонанд то ҳосилнокӣ зиёд шавад. ҷаҳонгир Сафарализода, Маъруфи Абдулло, ноҳияи Рашт, ахбор. дар ноҳияи Рӯшон дар масоҳати 3 гектар замин гармхона бунёд шуда дар он сабзавот парвариш карда мешавад. дар ин гармхона феълан ҳосили аввал рӯёнида шуда кишти такрорӣ аллакай нашъунамо дорад. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус.
бо дар назардошти пешбурди рӯзгори оилавӣ таъмини талаботи бозор бо маҳсулоти кишоварзӣ бахусус сабзавот бунёди гармхонаҳо дар шароити иқлими бадахшон хеле самараноку манфиатнок арзёбӣ мегарданд. Ин аст ки имрӯзҳо бисёри хоҷагидорон дар пешбурди соҳаи кишоварзӣ камари ҳиммат баста баҳри расидан ба ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саъю талош намуда истоданд. меҳнати алол, истифодаи оқилонаи замин дар асоси усулҳои муосири агротехникӣ, иртиботи қавӣ бо олимони соҳа имконият дод дар гармхона ҳамасола ҳаҷми кишти маҳсулот зиёд шуда натиҷааш самараи хубро ба бор оварда истодааст. айни ҳол дар гармхонаҳо кишти помидору бодиринг, кабудӣ, гулкарам, булғорӣ ва дигар сабзавот хуб ба роҳ монда шуда аллакай кабудиву бодиринг ба фурӯш бароварда шуданд. гармхона бо ҳамаи талаботҳои муосир сохта шуда барои парвариши маҳсулоти кишоварзӣ хеле мувофиқ гардонда шудааст. ин маҷмӯаи гармхонае ки масоҳати 1.5 гектар дар бар мегирад соли гузашта сохта ба истифода дода шуд ва имсол соли дуввум аст ки мо дар ин ҷо парвариши сабзавот ва маҳсулотро ба роҳ монда истодаем. айни ҳол дар гармхона сабзавотҳои ба монанди помидор, бодиринг, қаламфури, булғорӣ ва дигар намуди сабзавот парвариш ёфта истодаанд. ҳама намуди сабзавот чӣ булғорӣ, помидор ва бодиринг ба бозорҳои ноҳия ва дигар бозорҳои вилоят ба фурӯш бароварда мешаванд. ин хоҷагидор аллакай 6 сол боз бо гармхонаҳо сару кор дорад. бо гузашти муддати начандон тӯлонӣ маҳсулоти гармхона бозоргир гашт, зеро аз ҷиҳати экологӣ тоза ва бе истифодаи нуриҳои минералӣ мебошад. маҳсулоти гармхонаҳо дар ноҳияи рӯшон ва бозори шаҳри хорух шӯҳрат пайдо намуда харидорони худро доранд. хоҷагидор ният дорад таҷрибаи гармхонадории хешро дар ҳудуди ноҳияи рӯшон ривоҷ дода ба ҳамин васила баҳри таъмини маҳсулоти тару тоза дар фасли тобистону тирамоҳ мусоидат намояд. имсол усули нави парвариши сабзавот барои серҳосилгардониро истифода мебарад ки онро биогумус меноманд. ин усулро аслан аз боқимондаҳои растаниҳо тайёр карда ҳамчун нуриҳои табиӣ барои ҳосилнокии зироатҳо истифода мебарад. сабзавоткор ният дорад ки сол аз сол масоҳати гармхонаҳоро зиёдтар намуда дар фасли зимистон ҳам истеҳсоли маҳсулотро ба роҳ монад. таҷрибаҳо собит сохтанд ки бо ташкили гармхонаҳои хурд ва оқилона ба роҳ мондани парвариши сабзавот метавонад ҳам манфиати хуби иқтисодӣ бардошту ҳам ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ муваффақ шуд. кишоварзони ноҳияи Данғара дар натиҷаи истифодаи мақсадноки қитъаҳои замини корам ва имкониятҳои фароҳам овардашудаи соҳа натиҷаҳоро афзун менамоянд. бахши чорводорӣ дар баробари дигар самтҳои хоҷагидорӣ дар ноҳияи Данғара рушд намуда бо оғоз шудани мавсими ҷамъоварии хӯроки чорво кишоварзону хоҷагидорон дар саҳро тавассути техникаву механизмҳои соҳавӣ корҳоро вусъат мебахшанд. олим Носирзода гузориш медиҳад. Данғара яке аз ноҳияҳои аграрии вилояти Хатлон дар баробари кишту парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ бахши чорводориро низ рушд дода дар ин самт майдони заминҳои ба кишти хӯроки дурушт вобасташударо зиёд намуда масоҳати умумии чарогоҳу майдони кишти хӯроки чорворо дар соли равон маҷмӯан ба беш аз 109 000 гектар расонидаанд. дар ҳоли имрӯз мавсими ҷамъоварии хӯроки чорво дар ноҳия шурӯъ гардида хоҷагидорон ба таври шабонарӯзӣ дар саҳро машғули меҳнат ҳастанд. нақшаи захиравии хӯроки чорво дар соли равон 149 670 тоннаро ташкил медиҳад ки токунун 25 тонна захира гардидааст ки 43.5% нақшаро ташкил дода нисбати ҳамин давраи соли гузашта 306 тонна зиёд мебошад. бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ ва истифодаи мақсадноки техникаҳои соҳавӣ бо ташаббуси ҳукумати мамлакат соли 2007 корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг таъсис дода шуд ки дар ин самт то ба имрӯз фаъолияти назаррас дорад. самтҳои асосии фаъолияти корхона харидорӣ ва дастрас намудани техникаҳои кишоварзӣ ба хоҷагиҳои деҳқонию фермерӣ дар шакли шартномавӣ ташкил намудани марказҳои хизматрасонии техникӣ ва дигар намуди хизматрасониҳои техникие ки ба муносибатҳои лизингӣ алоқамандӣ дошта ба аҳолӣ новобаста аз шакли моликияташон хизмат мерасонанд иборат мебошад. имрӯз хоҷагиҳои деҳқонии тамоми минтақаҳои кишвар аз хизматрасониҳои корхона ба таври васеъ истифода менамоянд. ҳоло дар вилояти Хатлон 1737 техника ва 3842 таҷҳизоти кишоварзӣ барои 2203 хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷудо гардида дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд.
хоҷагидорони ноҳияи Данғара низ аз чунин хизматрасониҳои техникӣ ба таври васеъ истифода менамоянд. ҳоло 60 техникаҳои гуногуни соҳавӣ барои дарав ва тойбандиву захиранамоии хӯроки дурушти чорво дар саҳро машғули фаъолиятанд. имрӯз мо дар мавзеи сералафтарини ноҳияи Данғара дар мавзеи Қарақутан минтақаи Қулисиён қарор дорем. Аслан барои ҷамъоварии хӯроки дурушт сафарбар карда шудааст. 7 намуд техникаҳои пуриқтидори ширкати агролизинги Тоҷикистон тибқи ҳашар дар мо кор ва фаъолият карда истодаст. имрӯз нақша гирифтагим то 7500 тонна хӯроки дурушт истеҳсол намуда, аз он ҷумла барои хоҷагӣ ва ба дигар хоҷагиҳои минтақаи вилояти Хатлон таъмин намоем. ҷамъоварии хӯроки дурушти чорво ҳоло дар ҷамоати деҳоти Лолазор, Лоҳур, мавзеи Ботубхона ва дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Данғара бо ҷалби дастаҷамъонаи саҳмдорон ҷараён дорад. кӯшишу заҳмати деҳқонон баҳри он равона гардидааст ки майдони алафзорро дар муҳлати муқарраршуда сари вақт дарав ва ҳосили онро тойбандӣ карда барои зимистонгузаронии чорво захира намоянд. нақшаи имсолаи мо амин аст ки 120 гектар замине ки дар аминҷа дорем 10000 бастаи кав алаф бояд ҷамъоварӣ кунем. техникое ки ози дар инҷа кор карда истоданд аз ҳисоби идораи хоҷагӣ агролизинг ҳастанд ва таъминоташон хуб аст. чизе ки дар кор шавад ба вақташ дастрас мекунем. амаи самараи дастгирии ҳукумати давлат аст ки имрӯз моро дастгирӣ мекунанд, шароитҳоамон хуб таъмин карда истоданд. фақат меҳнат кардан дар кор кардан дар кор. мо деҳқонон кӯшиш мекунем ки чӣ қадаре ки дастгирии ҳукумат аст мо ҳамон ҷамъоварии алафро барҷод иҷро кунем. дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳам гардидани имкониятҳои мусоид, имрӯз кишоварзони ноҳияи Данғара дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ ба дастоварду пешравиҳои рӯзафзун ноил гашта истодаанд. бахши чорводорӣ дар ноҳия яке аз самтҳои рушдёфта ба ҳисоб рафта, сол то сол саршумори чорво дар ҳоли афзудан аст. ҳоло дар ноҳия 9438 сар ҳайвони калон ва 46143 сар ҳайвони майда ва 2392 сар асп мавҷуд мебошад. иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон барои парвариши чорво мусоид аст. барои ҳамин мо тасмим гирифтаем тибқи супориши манами роҳбарият ҳамин саршумои чорвора барои хушзодкунӣ, барои фарбеву солим нигоҳ доштани чорво албатта камари ҳиммат мебандем. дар оянда кӯшиш дорем ки манами чорвои мо хушзод шавад. манами аз ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳо албатта як саҳми назаррас дошта бошад. чорвои мо ҳозир дар чарогоҳи тобистона нигоҳбин карда истодем. мо кӯшиш карда истодем ки дар ҳамон рӯзҳои тобистон, рӯзҳои хуб хӯроки чорворо сар вақт ҷамъоварӣ карда ба зимистонгузаронии чорво захира карда зимистон фарбеи солим мола мо барорем. кишоварзон аз ҳама шароиту имкониятҳои мусоиде ки фароҳам гардидааст самаранок истифода намуда баҳри рушди соҳаи чорводорӣ ки бахши муҳиму сердаромад аст якдилона меҳнат карда истодаанд. ҳамасола натиҷаи заҳматашон ҳосили дилхоҳ ба бор оварда бо ин роҳ дар болоравии ҳаҷми истеҳсолот ва ба ин васила дар беҳтарнамоии сатҳи зиндагии хеш мусоидат менамоянд. дар кооперативи тиҷоратӣ мо соҳаи чорводорӣ хеле ба рушд аст. дар парвариши гӯсфанди нави ҳисорӣ ба нақша гирифтагем ки саршумори чорвои хушзиёди ҳисорра то ба 50000 расонем. мо тасмим гирифтаем ки ҳамин хӯроки чорворо сари вақт ҷамъоварӣ кунем. аслан дар таркиби ҳамин алаф чӣ қадар микро элемент чизе ки алафҳое ки ранги чӣ хел кабут аст, ин бисёр барои ҳайвон як манфиатбахш аст. мо ҳаракат мекунем ки ҳамеро тезтар ҷамъоварӣ кунем. тибқи маълумотҳо айни замон дар ноҳия масоҳати умумии заминҳои корам 28948 гектарро ташкил медиҳад. кишоварзон соли ҷорӣ дар майдони умумӣ 18970 гектар кишти ғалларо ба роҳ мондаанд ки дар натиҷаи мусоид омадани баҳори имсола деҳқонон ҳосили ғалларо дар қиёс ба соли гузашта беҳтар арзёбӣ мекунанд. ҳоло хоҷагидорон тавассути 70 техникаҳои ғалладарав дар ноҳия ҳосили ғалларо ҷамъоварӣ карда истодаанд. то имрӯз дар майдони 7400 гектар дарави ғалла ба анҷом расида бо ҳисоби миёна аз 1 гектар то 40 сентнер ҳосил гирифта истодаанд. раванди дарави ғалла дар саҳро идома дошта пас аз ҷамъоварии ҳосил коҳи ғалла низ тавассути техникаҳои зарурӣ тойбандӣ шуда барои хӯроки чорво захира карда мешавад. ҳамзамон то рафт дар натиҷаи меҳнати аҳлона кишоварзон барои иҷрои пурраи нақшаи дурнамои захирасозии хӯроки чорво наздик шуда истодаанд. хоҷагидорон азм доранд ки соли равон нақшаро барзиёд ва пеш аз муҳлат иҷро намуда дар рушди соҳаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоранд. олим носирзода, олими мирзо, хуршеди нодирхон, ноҳияи Данғара, ахбор.
дар хоҷагиҳои кишоварзии вилояти суғд иҷрои корҳои саҳроӣ ба монанди дарави ғала бо маром ҷараён дорад. дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилоят ҷамъоварии ҳосили ғала бо истифода аз техникаҳои ҳозиразамон ба роҳ монда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. барои шудгору коркарди замин, кишту парвариши зироат ва ҷамъоварии ҳосил мавҷудияти техника ва таҷҳизоти гуногуни муосири кишоварзӣ аҳамияти муҳим дорад. зеро истифодаи техникаю таҷҳизоти ҳозиразамон дар раванди иҷрои тадбирҳои марбут ба кишту парвариши зироат ва ҷамъоварии ҳосил дар баробари фароҳам овардани осонӣ самараи кори деҳқононро ба маротиб зиёд менамояд. давоми бештар аз 10 рӯзи охир ки дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилояти суғд ҷамъоварии ғалла бо маром идома дорад, барои иҷрои саривақтии корҳои марбут ба ғуничини ҳосил деҳқонон асосан аз комбайнҳои ғалладарав ва техникаю таҷҳизоти тойбандӣ васеъ истифода мебаранд ки як қисми онро корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг тариқи амалиёти иҷораи молиявӣ ба хоҷагидорони вилоят дастрас намудааст. корхонаи мазкур аз соли 2017 инҷониб ба кишоварзони шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Ашт ва шаҳристони вилояти суғд 9 комбайни ғалладарави замонавии тамғаи нива истеҳсоли Русия ва 3 комбайни шолидарав ки истеҳсоли Олмон аст дастрас намуд ки имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосил тариқи он сурат мегирад. комбайнҳои шолидарав тамғаи класс буда ҳамзамон дар ҷамъоварии ғалла низ истифода мешаванд. ба таъкиди мутахассисони соҳа бартарии комбайнҳои нав дар он аст ки ҳосил дар муҳлати кӯтоҳ беталаф ва бо харҷи кам ҷамъоварӣ карда шавад. деҳқон имрӯз чӣ хел техникаҳои нави пурмаҳсула олоташ кади фармоиш диҳанд Тоҷик Агролизинг саривақт дастрас мекунад. дар давоми 5 моҳи аввали соли равон корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар вилояти суғд барои хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияҳои Деваштич, Мастшоҳ ва Бобоҷон Ғафуров 15 адад таҷҳизоти ҳозиразамони тойбандии RCA 98 ки истеҳсоли ҷумҳурии исломии Эрон аст дастрас намуд. ҳоло тариқи таҷҳизоти мазкур хоҷагиҳои деҳқонӣ коҳи гандумро тойбандӣ намуда ҳамчун хӯроки чорво барои давраи зимистон захира менамоянд. таҷҳизоти нави тойбандӣ аз чанд ҷиҳат бартарӣ дорад. дар навбати аввал назар ба таҷҳизоти замони гузашта самаранокии кораш бештар буда дар давоми 1 соат бештар аз 250 дона пресси коҳро бо сифати баланд омода мекунад. таҷҳизоти тойбандӣ тариқи амалиёти иҷораи молиявӣ ба муҳлати 3 сол ба хоҷагидорони вилоят пешниҳод карда шудааст. якунун баробар маҳсулнокиҳошон зиёд аст. ин истеҳсоли давлати Эрон мебошад. хоҷагоҳи деҳқонӣ ҳамин соли худаш 15 адад харидорӣ намуданд. ҳам сифати тойбандиш наст, ҳам тез мебандад. ин барои хоҷагоҳи мо бисёр корашон назаррас буда, тез заминро аз коҳ холӣ намуда онро шудгор карда ба кишти такрорӣ омода месозанд. ҳамин қитъаи замин 10 гектар бошад, агар вай тойбандои кӯҳнагӣ як рӯз агар ҷамъоварӣ кунад, ин фурсати 5 соат замина холӣ мекунад. тибқи маълумоти масъулон дар давоми 5 моҳи сипаришудаи соли равон корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг барои хоҷагиҳои деҳқонии вилояти суғд ба маблағи 5 миллион сомонӣ техникаю таҷҳизоти муосири кишоварзӣ дастрас намудааст. аз соли 2008 ки оғози фаъолияти филиали Тоҷик Агролизинг дар вилояти суғд аст, ин нишондод 75 миллион сомониро ташкил медиҳад ки ҳадафи корхона дастрас намудани техника ва таҷҳизоти кишоварзӣ, гузаронидани амалиёти иҷораи молиявӣ ва хизматрасонии техникӣ ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ба ҳисоб меравад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. кишти картошка дар ноҳияҳои баландкоҳи мамлакат ҷараён дошта, кишоварзон азм доранд ки ҳарчи зудтар дурнамои киштро ба анҷом расонанд. ҷаҳонгир Сафарализода аз ноҳияи Тоҷикобод гузориш медиҳад.
иқлим боду ҳавои мусоид, офтоби дурахшон, хоки ҳосилхез, оби чашма ва барфу пиряғ аз беҳтарин имконият барои истеҳсоли картошка дар ноҳияи Тоҷикобод ба ҳисоб меравад. Мардуми меҳнаткаши ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат азм гирифтанд ки тавассути таҳкими корҳои саҳроӣ ҳамин имкониятҳои табииро барои истеҳсоли картошка ва мева ба пуррагӣ истифода кунанд. Дар замин кор намудан барои бештари нафарон нерӯ илҳоми тозаи зиндагиро ҳадия менамояд. Вақте дарахтон пур аз ҳосил аст, ба кишоварзон ҷиҳати меҳнати пайваста илҳоми баланд мебахшад. сокинони заҳматкашу меҳнатдӯсти ноҳияи Тоҷикобод заминҳоро ба боғҳои дарахтони мевадиҳанда табдил доданд. кишоварзони ноҳия на танҳо аҳолии ноҳияро бо меваҳои лазиз, ғалладонагӣ ва маҳсулоти полезӣ таъмин мекунанд, инчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар маҳсулот мебароранд. хоҷагидорони ноҳияи Тоҷикобод дар тамоми самтҳои кишоварзӣ таҷрибаи хуб доранд ва онҳо сол то сол дар самти баландбардоштани самаранокии замин дастовардҳоро афзун мекунанд. майдони боғот ва се гашта боғдорон намудҳои гуногуни меваҳоро парвариш менамоянд. зиёда аз 1 гектар замин мо боғ кардем ки дар ин боғи мо ана себҳои навъҳои крипсон, ҷонатан, семиренка, хубонӣ, голден парвариш меёбад. мо барои самаранок истифода бурдани замин байни хатҳои дарахтҳо мана картошка, лӯбӣ, сабзӣ ва ҳама дигар намуди зироатҳое ки барои мо лозим аст парвариш кардам. хонаводаҳо ҳар як қитъа замини назди ҳавлигиро самаранок истифода мебаранд. бо ҳамроҳии аҳли оила дар ғанӣ гардидани маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва пешбурди зиндагӣ саҳм мегузоранд. ҳар як оила бо истифода аз ҳосили фаровон барои зимистон омодагӣ мегиранд. истифодаи самараноки ҳар як маҳсулоти кишоварзӣ албатта нафъи бештар барои ҳар як оиларо дорад. мо агар маҳсулоти ба даст омадаро оқилона истифода барем, ин ҳам ба манфиати буҷаи мо ва ҳам барои баландбардоштани сатҳи зиндагиамон кӯмак мерасонад. ҳамаи ватани ободе ки мо меҳнат карда истодем, зиндагиму тенҷ рафта истоаст, картошка мекорем, гӯшт мо ай худ мо ай бозоро намехарем, меҳнат менем дар хоҷагиҳо муқати келино зиндагиму мебарем. ғанӣ шудани таҷрибаи заминдорӣ дар истеҳсолот ҷорӣ кардани усулҳои муосири кишту парвариши зироат ва меҳнати пайваста ба афзуншавии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат мекунад. тибқи маълумоти фаврӣ ба ҳолати 17 июн дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Тоҷикобод 1943 гектар кишти картошка гузаронда шудааст ки 92% иҷрои дурнаморо ташкил медиҳад. дурнамои кишт 2106 гектарро дар бар мегирад. айни замон кишти картошка асосан дар баландкӯҳҳои ноҳия ки барф наб об шудау имкони коркарди замин фароҳам шудааст идома дорад. меҳнаткашон азм гирифтанд ки бо равонакунии имконияти мавҷуда киштро ба анҷом расонида барои таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти босифат заминагузорӣ намоянд. кишоварзону деҳқонони ноҳияи Тоҷикобод ин шабу рӯзҳо кӯшиш менамоянд ки ҳар як ваҷаб замини дар истифода будаашонро кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронанд. дар баробари боронҳои пайдарпае ки дар моҳҳои апрел май шуда гузаштаанд кӯшиш менамоем ки кишти базима будаамонро иҷро намоем. хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод бо пуштибонӣ аз дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо истифода аз захираву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замин, афзун гардидани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини фаровонҳосилӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ талош доранд. тавассути таъмини истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигию кушод меҳнаткашони ноҳияи Тоҷикобод азм гирифтанд ки бо истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ дар баландбардоштани самаранокии замин ва рушди соҳаи кишоварзӣ муваффақияти худро афзун намоянд. ҷаҳонгир Сафарализода, Маъруфи Абдулло, ноҳияи Тоҷикобод, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоти ахбор ба анҷом мерасад. муваффақу хонобод бимонед.